дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи ховалинг баҳри рушди соҳаи варзиш ва дастгирии ҷавонону варзишгарон ду майдончаи футболи хурди болопӯшида мавриди истифода қарор дода шуд. тибқи иттилоъ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи мазкур беш аз 16 майдончаи футбол ба истифода дода шудааст ки аз ин 6 тои онро майдончаи хурди болопӯшида ташкил медиҳад. сохтмони майдончаи варзишии хурди болопӯшида аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Абдулло Ҳасанов дар доираи нақша чорабиниҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гардида бо маблағи беш аз 1 миллион сомонӣ сохта ба истифода дода шуд. майдонча дар маҳаллаи 30-солагии истиқлолияти ҷамоати шаҳраки Мунк ҷойгир буда бо тамоми шароити варзишӣ таъмин карда шудааст ва ҷавонон баҳри тамрину рушди ин навъи варзиш ҳамарӯза аз он самаранок истифода хоҳанд бурд. раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид зимни ифтитоҳи иншоот аз иқдоми шоистаи соҳибкори маҳаллӣ изҳори сипос карда таъкид намуданд ки таҳкими тарзи ҳаёти солим, фароҳам овардани шароити мусоид барои варзишгарон ва ҷалби ҷавонон ба варзиш аз самтҳои муҳими сиёсати иҷтимоии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. ҳамчунин зикр гардид ки сохтмони чунин майдончаҳои варзишӣ на танҳо барои рушди соҳаи варзиш, балки барои пешгирии ҷавонон аз равияҳои номатлуб ва тарғиби оммавии тарзи ҳаёти солим аҳамияти бузург дорад. бо ифтитоҳи майдончаи варзишӣ садҳо наврасону ҷавонони маҳалла ва ҷамоати мазкур имкон пайдо карданд ки вақтҳои холигии худро самаранок гузаронда дар фазои солим машғулиятҳои варзишӣ намоянд. зимнан дар ноҳияи ховалинг баҳри рушди соҳаи варзиш ва дастгирии ҷавонон беш аз 74 майдони хурду бузурги футбол аст ки аксари онҳо бо шароити арзандаи тамрин таъмин буда ҳамарӯза дар онҳо мусобиқаҳои гуногун гузаронида мешавад. дар доираи сафари кории пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи ховалинг дар ҷамоати деҳоти Ғафор Мирзо деҳаи Токак майдони хурди варзишӣ ба истифода дода шуд. иншооти ҷашнӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9 ҷойгир буда имконияти муносиб баҳри тамрину гузаронидани мусобиқаҳои гуногун миёни толибилмон мебошад. масъулон аснои ба истифода додани иншоот оид ба рушди соҳаи варзиш ва бунёди чунин майдончаҳо аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ ҳарф зада талқин бар он намуданд ки ҷавонон аз чунин шароитҳо самаранок истифода баранд ва дар рушди кишвару соҳаи варзиш нақшгузорӣ намоянд.